маркази тадқиқоти стратегии Тоҷикистон аз ҳамроҳ нашудани Додоҷони Атовулло ва гурӯҳи 24 бо ҳизби наҳзати исломии мамнӯъ дар Тоҷикистон дар як эътилофи сиёсӣ ситоиш кард. лекин хушбахтона инамон медонистем, лекин инаша нагуфта будем, хостем, интизор шудем ки кай амин ҳодиса пухта мерасад ва худашон титу пош мешаванд. Сафаров аз таҳлили ним сол пеш ёд овард ки дар он маркази тадқиқоти стратегии ҳизби наҳзати исломии Тоҷикистонро хатаре ба амният умумӣ карда буд. ӯ гуфт чаро чунин хулоса карда буданд. дар ҳақиқат дар вақти муттаҳидӣ, дар вақте ки ҳизби наҳзати ислом як ташкилоти гӯем террористӣ ба муқобили мо мубориза мебарад ва ҳар касе ки дар атрофи вай муттаҳид мешавад дар якҷоягӣ хавфи бисёр калона барои Тоҷикистон доштанд. ин муҳаққиқи идораи давлатӣ мегӯяд амали Додоҷони Атовулло эҳтимоли ҳамкории ҳукумати Тоҷикистонро бо онҳо бештар мекунад. Додоҷони Атовулло он қадар беақл нест ки қатъи террористо кор кунад. ин як гурӯҳи 24 ам ҳамин хел, дигараш ам ҳамин хел. бинед ки ҳамин қадар сол мо бо ҳамон баҳс кардем, ҳамин таҳқиқҳо дар бораи ҳукумат кард, лекин ягон бор нисбати ва ягон чи ҳамин ҳукумати ягон кор анҷом надод. хай вай шахсияти сиёсӣ аст. зимнан муҳаққиқони маркази стратегӣ ҳадс мезананд ки баъди титупоши нирӯҳои мухолиф рақиби тавоное барои ҳукумати Тоҷикистон боқӣ намондааст. ягон хавф хатар имрӯз оппозитсияи дар Европа будагӣ ба Тоҷикистон надорад. Додоҷони Атовулло ки наздики 30 соли ахир дар хориҷ аз Тоҷикистон зиндагӣ мекунад, фақат як бор талоши якҷо шудан бо ҳизби исломиро доштааст. онҳо мехостанд дар як эътилофи сиёсӣ ба ҳам биёянд, аммо баъди як ҷаласаи таъсисӣ дар шаҳри Дортмунди олмон, Додоҷони Атовулло аз Муҳиддин Кабирӣ, раҳбари гурезаи ҳизби наҳзати исломӣ, интиқоди шадид карда, изҳор дошт бо наҳзатиҳо ба ҳеҷ эътилофе нахоҳад рафт. من اصلا ضد منع کردن همه گونه حزب و سازمان ها هستم و هیچ وقت قائل به همکاری با کبیری نبودم. دودوجانی اتاولله با رادیوی آزادی اظهارات اخیر مقامات تاجیک را شرح داده گفت طلاق سیاسی حزب نهضت معنی آن را ندارد که آنها به آغوش دیگر رفتند. زیرا هم برای حکومت هم برای مخالفت مهمترین چیز، مهمترین مقدسات این تاجیکستان است. و هر کاری که ما میکنیم، هر یک شهروند تاجیکستان، هر یک حرکت سیاسی، هر یک سیاستمدار، این باید به خاطر تاجیکستان باشد و این موضوع است دیگر و برای آینده ها.